Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба шабакаи мо. Чӣ ки дидестӣ мечтара беҳад ба қувват тайёрш кардагем. Касе хоҳишманд боша ба нархи 150 сомонӣ. Ина почоша ай специально оҳанг кардем ки профил ки ҳамин чиз ов нашава. Пластмасса аста тез плавит мекунанд. Ина дар руша мегзарем. Симои огнеупорный динамуд терморегулятор мондага ки мисол симода нагрузка нашава, тез мисол бикаша. Вақте ки мисол тенсиб сирх меша хича дам метия. Динамуд лампочка мондагем. Ина коркини терморегулятор. Ана дӯстони азиз бетараф намони ҳатман тамозда бурен. Нархи 150 сомонӣ ҳамин чиз фурӯш дай. Ана барои мисол симои огнеупорный мондагем делипр. Ана мехоҳем ки шумо баракат ёбед. Ана касе таомида тамошо кард, раҳмат барои тамошо. Бародарон метонен ки дар сои оянда чиста дар бораи мечита тамоми чиз худтон усто шавед ва чизои ҳамсоятона соз кунед. Шумо ҳам соҳиби сум шавед, сарбаланд бошед.